Preview. Ассалому алайкум дӯстони азиз, обуначиёни канали Вахш ТВ. Марҳамат баҳри тӯй ва хурсандии шумо мо аркаҳои замонавиро ба шумо иҷора медиҳем. Шумо метавонед ба рақамҳои зери видео буда занг занед. Суроға ноҳияи Вахш мебошад ва барои шумо хеле қулай аст. Мардуме ки дар ноҳияи Вахш зиндагӣ мекунад метавонад аз мо занг зада дархост намояд. Ҳама намуд аркаҳоро мо ба шумо пешниҳод карда метавонем. мо занги шуморо интизорем. Салом дӯстон, ёди ки аст ҳамин мағоза солҳои пеш, солҳои 2000 бугем да. Комира дар фикриш аста, метавонад дар комментария нависа. Анаи ҳозира, яъне давраи нави ҳамин мағоза. Марҳамат, видеоро тамошо кунед. ده روز باید باید 10 روز باید تایی باشه.